аз ин матои бисёр ҳам зебо ман ҳозир як кардигани дароз медузонам. мато шифон аст, шифони хокистаранг ва холҳои сафед дорад. анамихел мато анамихел бинед партофта меистад, бисёрам зебо аст. аз инамин ман ҳозир як кардигани бисёр зебои дароз медузонам. мато 3 метр буд ва маторо болои ҳам гузошта анамихел хобонда аз байн 2 қисм кардам. яъне ки 150 ба 150. дарозии кардиган бояд тайёраш 143 144 бошад, 1 метру 44 сантиметр. аз ин хотир ман маторо пурра 2 қисми як хел кардам ва як қисми мато пурра барои пушти кардиган меравад. бояд кушод бошад кардиган, ҷинҷак мешавад. аз ин хотир ана ҳамин дарозӣ бари мато 136 ман камакак аз бари мато гирифтам барои банти ки пеши кардиган ва боқи маторо пурра барои пушти кардиган мондам. бари дар мато 137 1 метру 37 сантиметр буд. ин 1 метру 37 сантиметр пурра барои пушти кардиган меравад ва аз ин ҷо барои пеши кардиган мегирам ва ин тарафашро барои остин мегирам. остини кардиган, остинаш дароз бояд шавад. ана ин пушти қад аст, анам хел дароз мешавад. анам хел китф, анам ин бари пешак яъне китф 36 сантиметр аст. то рости 36 сантиметр ман анамихел духтам. бинед анамхел бо сузанако анамхел қабат маҳкам кардам. ҳозир ҳар як қабате ки бо сузан маҳкам кардам бо анамхел махсус сузанакҳо ман маҳкам кардам ва ҳозир инро медузам. ин пушт мешавад. дарозие ки то анамин ман ҷинҷак карданам анамин 39 сантиметр аст. 39 сантиметр бинед то анамиҷа ин китф мешавад. анамхел ҳозир ҳар як қабати анамхел ҷинҷак кардагиамро анамхел ман медузам. баъд пушташ анамхел мешавад. аллакай кардигани духтаи ман омода шуд. бо ҳамин тарз бинед остинаш клёш аст. анамхел пешаш кушода аст. мебанди пеша мебанди ва пушташа анахел оро додам. бинед сета нигинча духтам. анамхел сета муҳраи сиё духтам ки маҳкам шавад. ҳам зебо аст. бинед анаиро анахел дар пушташ духтам. анамихел мато бисёр матои зебо аст. бинед чӣ хеле ки гуфтам анамихел қабат духта будам. бинед барое ки пушташ анамихел ҷинҷак шавад. нигоҳ кунед. анамихел ряд анамихел духтам. анамихел пушташ анамихел ҷинҷак кушоди хушрӯ шуд. аз дарун маълум аст. мебинед анамихел ва пешаш банд дорад. намин гуна бандаша мебанди. анамихел бинед анамихел остинаш кушоди хушрӯ аст. нигоҳ кунед. ин ба қавле инро абаям низ мегӯянд. анамихел дарунаш анамихел кушоди хушрӯ аст. бинед
قفایش انم خیلی زیباست. بینید چقدر کشوده خوش است. این قفایی کرزیگان است. انم خیلی کرزیگانی من آماده شد. استینش انم خیلی پیشش انم خیلی محکم میشه. انم خیلی کشوده میشه. انم خیلی محکم میشه. من دیشتم خیلی بچه داره.